خلاصه‌ها پیشنهاد کرده شد که آیا شرایط فرزندخوان کننده شرایط دارد اویدی همین قبول کردنی فرزندخوان شونده به اویلش چی دختر چی پسر همش فرزند هست و الکی که میخواهید که در اویله یک صاحبی فرزند باشد و او رو به وای رسانید و سهمگذاری همین مثلا به وای رسیدنی همون باشد، به فکرم فرق ندارد که کی رو فرزند خوان میکنید، پسر رو یا اینکه دختر رو. اگر وقتی که همین زن و مرد نکاح رسمی نکاح دولتی داشته باشند، در اینجا باید حتما فکری هر دو گرفته شود، فکری هم زن هم مرد اویدی فرزند خوان نمودنی فرزند. اگر یکیشون ناراضی باشن این امکان پذیر نیست، یعنی غیر امکان است. ассалому алайкум дӯстони азиз, подкасти мо ки ном гирифта аз бояд донист пешкаши шумо мегардад ва ногуфта намонад ки подкасти мазкур бахшида шудааст ба ислоҳот дар соҳаи ба қайдгирии актҳои ҳолати гражданӣ, бо ибораи дигар гӯем ислоҳоти мақомоти сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ. сари вақт ба қайд гирифтани санадҳои ҳолати шаҳрвандӣ ки мушкилоти асосӣ надонистани аҳолӣ ё набудани кадрҳои маҳаллӣ аст, чаро сари вақт гирифтани ҳуҷҷатҳои зарурӣ муҳим аст. мо дар бораи ин мавзӯъ суҳбат хоҳем кард ва фаромӯш намекунем ки подкаст дар доираи лоиҳаи барномаи рушди созмони милали муттаҳид ислоҳоти низомии сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон омода шудааст ва имрӯз дар меҳмонии мо ҳастанд ва суҳбат дорем бо саъдуллозода муслима саъдулло, мудири бахши сабти асноди шаҳрвандӣ ноҳияи шоҳмансури шаҳри душанбе. апай муслима, бори дигар салом арз мекунам ба шумо. саломат бошед. мавзӯи имрӯзаи мо фарзандхонӣ аст. апай муслима, оё дар кишвари мо талабот ба фарзандхонӣ зиёд аст? гуфтан ҷоиз аст ки дар ҳақиқат дар ҷумҳурии мо нисбати ҳамин фарзандхондӣ ниҳоят талабот бисёр шудааст, таваҷҷӯҳ бисёр шудааст. чунки пеш аз ҳама қайд кардан лозим аст ки таваҷҷӯҳи худи пешвои миллат, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба ҳамин равона карда шудааст ки дар ҳақиқат аз тарафи он шаҳрвандоне ки имконияти фароҳами иқтисодӣ доранд ва зиндагии сатҳи баланд доранд, онҳо метавонанд он фарзандонро аз оилаҳои камбизоят ё ин ки бепарастор монда, ятимони кул, онҳоро метавонанд ба фарзандхондӣ қабул кунанд ва аз ҳамин лиҳоз дар ҳамин солҳои охир агар мо нигоҳ кунем хеле ҳамин ба қайдгирии сабти фарзандхондӣ дар мақомотҳои сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ ниҳоят боло рафтааст. ва қайд кардан лозим аст ки ҳамин худи фарзандхондӣ дар асоси ҳалномаи суд гузаронда мешавад. он ҳалномаи суде ки ба қувваи қонунӣ даромадааст оиди фарзандхондӣ ба мақомотҳои сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ пешниҳод карда мешавад аз тарафи худи фарзандхон кунандагон. бояд ҳамин ариза пешниҳод карда шавад ва ҳалномаи суд оиди фарзандхонии кӯдак пешниҳод карда мешавад бо ҳуҷҷатҳои тасдиқкунандаи ба фарзандӣ қабул кунанда. ва чӣ хеле ки мо дар ин ҷо қайд кардем, ин камтар як истеҳсолоти махсус ҳаст, чунки ҳангоме ки бояд ҳамин фарзандхонӣ ба қайди давлатӣ гирифта шавад, худи судҳо онро дар ҳолати махсус дида мебароянд ва дар ин ҷо бо иштироки прокурор, мақомоти васоят ва парастор, инчунин худи фарзандхон кунанда ва агар кӯдак аз синни 10 ба синни 10 расида бошад ё ин ки аз он камтар калонтар бошад, бояд ки ҳамин иштироки худи кӯдак низ ба назар гирифта шавад, зеро албатта фикри кӯдак дар ин ҷо ба назар гирифта мешавад оиди фарзандхон шуданаш. ва ҳамин талаботи қонун чи аст ки синни фарзандхон кунанда ва худи фарзандхон шаванда бояд аз 18 кам набошад. ва чӣ хеле ки ман дар ин ҷо қайд кардам ки дар ҳақиқат ҳамин фикри кӯдак ки аз дар гузаштааст гирифта мешавад, дар ҳамин ҳалномаи суд дарҷ карда мешавад ки вай масалан мехоҳад ки ҳамин насаби кӯдак ё ин ки номи ӯ иваз карда шавад ё ин ки не ҳамин фарзандхон кунанда ҳамчун падар ё модараш навишта шавад ё ин ки не, бояд ки ҳамин ҳолатҳо ин махсус дар ҳамин истеҳсолот дида баромада шуда, ҳамаи ҳамин маълумотҳо бояд ки дар ҳалномаи суди ба қувваи қонунӣ даромада қайд карда шавад, дар ҳалнома қайд карда шавад ва бо гузаштани 1 моҳ пас аз ҳамин қабули
ҳалнома ки ба қувваи қонунӣ медарояд дар муддати бояд то 3 рӯз пас аз ан ҳамин ки ба қувваи қонунӣ даромадааст ба мақомотҳои сабти асноди ҳолат шаҳрвандӣ аз тарафи судҳо бояд иқтибос аз ана ҳамин ҳалнома фиристода шавад ки фарзандхонӣ ба қайди давлатӣ гирифта шавад ва анамин дар ҷое ки суде ки анамин ҳалномаро қабул кардааст бояд мақомоти сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ ана ҳамин шаҳр ё ин ки ноҳия ки ҳалномаи суд қабул карда шуд бояд фарзандхонии кӯдакро ба қайди давлатӣ гирад. дар бисёр ҳолатҳое мешавад ки албатта талаботи қонун дар ин ҷо ҳамин аст ки бояд пеш аз ҳама аввал ки ҳамин фарзандхонӣ гузаронда шавад ҳалномаи суд қабул карда шавад бояд ки кӯдакон ҳатман дорои шаҳодатномаҳои таваллуд бошанд. валекин дар бисёр ҳолатҳо мешавад ки бешаҳодатномаи таваллудам ҳамин ҳалномаҳо қабул карда мешаванд ва дар ин ҷо албатта камтар душворӣ дар масоили ба қайдгирӣ ҳам таваллуд ҳам фарзандхонии кӯдак ба миён меояд. бинобар ҳамин хоҳиш карда мешуд ки ҳангоме ки ман ҳамин бояд фарзандхонии кӯдак гузаронда шавад аз тарафи судҳо пеш аз ҳама бояд ки шаҳодатномаи таваллуди кӯдакон талаб карда гирифта шавад ки дар мақомотҳои сабти асноди ҳолшаҳрвандӣ ба қайди давлатӣ гирифта шудагӣ бошад. чизе ки мо қайд кардем дар ана ҳамин ҳалнома тамоми анамин маълумотҳое ки дар бораи кӯдак дарҷ карда мешавад, яъне насаб, номи кӯдак то фарзандхондӣ, рӯз, моҳ, соли таваллуди анамун, падару модараш ки пеш аз фарзандхондӣ буданд киҳо ва пас аз фарзандхон онҳо киҳо мешаванд, ҳамин фарзандхон кунандагон ба ҳайси падар ё ки модар навишта мешаванд, бояд ҳатман аз тарафи суд ба мақомоти сабти асноди ҳолшаҳрвандӣ ин маълумотҳо пурра дода шавад ки дар анамин сабтҳои ба қайдгирии фарзандхондӣ бояд ки қайд карда шавад ки ин ҳолати ҳуқуқи кӯдакро ки муайян мекунад, бинобар ҳамин шарт ва зарур будани ҳамин маълумотҳо дар анамин ҳалнома зарурият дорад ки бояд дарҷ карда шавад. кадом ҳуҷҷатҳо лозим аст? албатта дар ин ҷо мо хеле ки гуфтем ки фарзандхондӣ аз тарафи судҳо ки гузаронда мешавад бояд ки пеш аз ҳамин истеҳсолот ки бояд ки қабул карда шавад ҳалнома бароварда шавад, яъне қарори қатъӣ ба омада тавонад, пеш аз ҳама бояд ки шароити худи фарзандхонкунанда, яъне шароити иқтисодиро ба назар гирифта мешавад ва инчунин аз тарафи мақомоти васоятпарастор бояд ҳамин хулосаҳо пешниҳод карда шавад ки оё шароити фарзандхонкунанда шароит дорад оиди ҳамин қабул кардани фарзандхоншаванда ба оилааш, ё ин ки машварати тиббӣ шуданаш хулосаи машварати тиббӣ ки ана ҳамин дорои касалиҳои венерикӣ набошад, дорои ягон касалиҳои рӯҳӣ набошад, ё ин ки майзада, нашъамандӣ, дигар чизо, ана ҳамин чизо ҳама ба назар гирифта мешавад ва хулосаи машварати тиббию мақомоти васоятпарастор бо иштироки прокурор дар ҳамин ҷо ҳатмӣ мебошад ки нисбати кӯдак ҳамин фарзандхонӣ қабул карда шавад. чизе ки мо гуфтем ки ҳамин шароити хуби якумаш иқтисодӣ, шароити хуби хона ва ин ки шахсони ба фарҳанг ҳастанд ё ин ки не, ана ҳамин чизо ҳама ба назар гирифта мешавад, зеро ин ҳама ки ба манфиати кӯдак аст. ана ҳамин фарзандхондӣ пеш аз ҳама бояд манфиати кӯдак ба назар гирифта шавад ки дар ана ҳамун шароит ки вай ба воя мерасад, ҳамин муҳит ниҳоят солим буданаш дар кор, ҳамин шароит ниҳоят хуб буданаш дар кор ки фарзандхон шаванда анамин худашро узри комилҳуқуқи ҳамин хонадон ҳис карда тавонистунаш дар кор. бинобар ҳамин ҳолатҳо ки вай зарурият дорад, шарт ки ҳаст, ҳамин ҳолатҳоро ба назар гирифта бояд фарзандхонии кӯдак ба қайди давлатӣ гирифта шавад. ҳалнома ки қабул карда мешавад пас ба қайди давлатӣ гирифта мешавад ва ҳангоме ки ана ҳамин шартҳо масалан иҷро намешавад ки кӯдакон дар ҳамун хона худашро ҳамчун узви комилҳуқуқи ҳамин хона ҳис карда тавонад, ё ин ки нисбати ягон зарари ҷисмонӣ, зарари моддӣ нарасад, бояд ки ана ҳамин шароитҳо нигоҳ дошта шавад ки дар ҳақиқат муҳайё карда шавад ки як шахси ба фарҳанг бояд ба воя расад ва ҳангоме ки ана ҳамин шартҳою шароитҳо ҳама вайрон карда мешавад, суд метавонад нисбати ана ҳамин фарзандхонкунандагон ҳалномаи судро оиди ба фарзанди қабул кардани онҳо рад намояд, ё ин ки онҳоро аз ҳуқуқи ана ҳамин фарзандхонкунанда маҳрум намояд. вай муслима, абдухалим низомов, муовини сардори шӯъбаи ҳифзи ҳуқуқ, дар вебсайти Хабар Азия мегӯяд мардуми тоҷик барои фарзандхонӣ талаботи худро доранд. барои фарзандхонӣ дархостои бештар мавҷуданд, лек назар ба духтарон, писарон. аксарияти онҳо мегӯянд яъне ки шаҳрвандони мардуми мо ки дар пиронсолӣ дастгири онҳо бошанд. оё чунин ҳаст ё ин ки не?
ин албатта ман фикр мекунам ки камтар фикри нодурусттар ҳаст, зеро ки чи духтар чи писар ҳамаш фарзанд ҳаст ва аллакай ки мехоҳед ки дар оила як соҳиби фарзанд бошеду ӯро ба воя расониду саҳмгузори ҳамин масалан ба воя расидани ҳамун бошед, ба фикрам фарқ надорад ки киро фарзандхон мекунед, писарро ё ин ки духтарро. Дар агар ҷомеа ҳозир мо нигоҳ кунем, албатта мақоми баланд бардоштани мақоми зан аз тарафи худи пешвои миллат ин ниҳоят як таваҷҷӯҳи зиёд худашро дорад. Мана барномаҳои ҳукуматӣ бисёр қабул карда шуд оидаи баланд бардоштани мақоми зан дар ҷомеа. Зан имрӯз роҳбар аст, хеле зан худ бизнесмен аст, зан масалан духтур аст, зан муаллима ҳаст. як чиз илова кунам апай муслима, ғайр аз оне ки имрӯз зан роҳбар аст, зан имрӯз бизнесмену духтур аст, зан модар аст, баъд аз худованди бузург зан офаранда аст. ва ин фикра ман камтар ботил меҳисобам нисбати амин ҷудо кардани заномард, зеро баробарии гендерӣ дар ҷумҳурии мо як чизи муҳим аст. Мо баробарии гендерӣ дорем, мо аз рӯи ҳам конститутсияи ҷумҳурии Tojikiston мо ҳама чи зан чи мард баробар ҳуқуқ ҳастем ва ман фикр мекунам ки ин камтар ба фикрам ба ваи занҳо духтарон ин як чизи номатлуб. Агар тарбияи хуб ба фарзанд вақте ки додӣ, ӯ чи духтар ҳаст чи писар ҳаст, сарфи назар аз он ки ӯ ҷинсияти чӣ хеле дорад, нобаста аз ҷинсаш ӯ метавонад ки дар пиринсонигӣ дастгири падару модари худ бошад. апай муслима, зан дар танҳоӣ метавонад фарзандхонӣ кунад? Агар ӯ танҳо метавонад. Агар дар ҳақиқат масалан мо бисёр дар ҳамин ҷомеа агар мо гирем бисёр ҳолатҳое ҳаст ки дар ҳақиқат безуриётӣ мавҷуд ҳасту дигар ҳаст ва агар соҳиби фарзанд хоҳад будану тарбия карда тавонад, азодаи тарбия бароду шароити хуби иқтисодӣ дошта бошад, пас барои чӣ нест? Инро қонун ҳам иҷозат додааст. Масалан агар мо нигоҳ кунем ҳангоми фарзандхондии кӯдак, агар вақте ки амин зану мард никоҳи расмии никоҳи давлатӣ дошта бошанд, дар ин ҷо бояд ҳатман фикри ҳарду гирифта шавад, фикри ҳам зан ҳам мард оиди фарзандхон намудани фарзанд. Агар якеашон норозӣ бошанд, ин имконпазир нест, яъне ғайри имкон аст, яъне ба фарзандӣ қабул кардан дар ҳамин оила, чунки аз тарафи якеаш метавонад ки ана ҳамин зарари маънавӣ нисбати ҳамин кӯдак расонида шавад. ана ҳамин мо чхеле ки гуфтем ки дар фарзандхонӣ пеш аз ҳама манфиати кӯдак ки ба назар гирифта мешавад, бояд ки ҳатман ана ҳамин чиз дида шавад ки ҳам вай фарзанд бояд ки як фарзанди хоҳон, яъне желани шуданаш дар кор дар ҳамин оила, ки чӣ хеле ки мо гуфтем ки вай худашро узви комилҳуқуқи ҳамин оила, яке ҳамин хел ҳис карда шавад ки вай дар ҳақиқат дар кор ҳаст, дар кори як шахс ҳаст ки нисбати ӯ бояд ғамхорӣ зоҳир карда шавад, нисбати ӯ бояд ки тамоми анамин меҳрубониҳо ки карда шавад, бояд ки ҳатман солимии оила ва анамин фикри падар модар, яъне ҳам зан ҳам шавҳар гирифта мешавад, як фикр барки омадан, баъд фарзандхонӣ дар ин ҷо имконпазир мешавад. агар кӯдак ба фарзандхонӣ қабул карда шавад, падару модари биологии кӯдак метавонанд дар тарбияи ин фарзанд ҳузур дошта бошанд? ин албатта метавонанд. ин ҳама чӣ хеле ки мо гуфтем дар ҳалномаи суд бояд дарж карда шавад, яъне муносибатҳои хешу таборӣ. агар мо гирем дар ин ҷо боз агар муносибатҳои амволӣ низ ҷой дошта бошад, дар ҳамин ҳолатҳо низ суд анамо ҳиссаҳоро масалан ҷудо кардаён ки муошират, агар мо ҳамхел нигоҳ кунем ки бисёри ҳамхел мешавад ки барои нигоҳ доштани маҳрамияти фарзандхондӣ, ки бояд масалан вай надонад ки ҳамин кӯдак фарзандхон карда шуда буд, ҳамин оила ба ҳамин маҳрамият ки нигоҳ дошта мешавад, дар бисёр ҳолатҳо масалан ҳамин суд метавонад яъне падару модари биологии ӯро аллака аз ҳама вай кунад, чӣ мегӯяд, маҳрум кунад, аз ҳуқуқи падару модарӣ не, албатта аз муошират, аз муносибат бо дигар. Валекин дар бисёр ҳолатҳо ки агар масалан амволи ягон муносибат дошта бошад, метавонад ҳаминро иҷозат диҳад барои дидан, барои муносибат кардан, ҳиссагузор будан дар тарбия анҳамин кӯдак. як қавли дигарашро мехостам бо шумо суҳбат кунам. падар модар ҳаст гирифтан кӯдакро ба тарбияи худ, бо падар модар ҳаст ки падар модари биологӣ ҳастанд. аз рӯи психология чӣ хел мешавад ин вазъ? агар ки дар тарбияи
فرض کنیم کودک نمیتونه گفته که من دو پدر دارم و دو مادر. نه البته علاقه و همچون خش و تبر میتونن با اون مناسبت کنن، نه همچون پدر مادر. اونها میتونن همین خیلیت همچون خش و تبر میتونن با یک مناسبتی خش و تبری داشته باشن، نه همچون پدر و مادر. خیلی که موضوع گفتیم که سود همین همه معلومات که میگه کی باید پدر و مادری بیولوژیک شد. در بسیار حالات میشد که مثلا یکی از همون پدر و مادری خودش میتواند بیولوژی همچون مادر یا همچون پدر ماند، بو میتواند که فرزند خان شده همچون یا پدر یا که مادر نوشته شود. چیزی که ما گفتیم این همه در معلومات در اون حالنامه که درج میگرد امون وابسته به همین منفعت و یک کودک باید که با نظر داشتی منفعت های کودک این همه چی قبول کرده شد همین حالنامه. برای با قیدگیری کودکی یافت شده یا پرتافته شده کدام حجت ها لازم است؟ برای با قیدگیری کودک پرتافته شده یا که یافت شده پیش از همه همین اگر کودک در کجا یافت می شود همین از طرف مقامات و کارهای داخله از طرف کارهای مقامات داخله باید سند پروتکل یعنی ترتیب داده شود که همین کودک یافت شده است و اینچین مشورت خلاصه مشورت طبی، چون که هنگامی که یافت می شود البته او رو از همین تشخیص طبی میگذارن که سالمی کودک رو در اینجا که معین میکنن. اینچین اشتراک مقامات وسایت پرستور که و کودک است و همین تمامی و وابستگی دارد با مقامات وسایت و پرستور که اشتراک همین حتمی می باشد. البته همین بعد همین وقتی که کودک پرتافته شده است که یافت شده است چیزی که ما گفتیم مشورتی هم طبی هم در اینجا علاقه برای به قیدگیریش اونها مثلا همین روز و تولد و ماه سال همین کودک رو که معین میکنن و روی همین خلاصی اونها نوشته میشد و چیزی که ما گفتیم در اینجا مقامات وسایت پرستور اونها میتونن به کودک نسب نام یا که نام پدر کیان بنابر همین اشتراک اینها لازم می باشد. سپاس میگیم با شما. سلامت باشید بهروز عنایتович. маълумоти муфассал дар бораи қоидаҳо ва тартиби сабти асноти ҳолати шаҳрвандӣ, ҳуҷҷатҳои зарурӣ, эрои хати хидмат ва арзиши онҳо дар вебсайти нави идораи сабти асноти ҳолати шаҳрвандӣ вазорати адлия пайдо кардан мумкин аст. худ ва наздикони худро эҳтиёт кунед. хайр.